Alo. Alo. Gavurdog'li. Hech imon ovardi yo ne? Ҳамин хел. Ҳоло наовардаӣ? Пас ҳозир ман паҳлӯят меоям. Камтар оби замзамат ҳам меорам ки боз беимон аз дунё наравӣ. Тағо, мести мести як чизое мефармоӣ ки мо ҳозир оби замзамро аз куҷо пайдо мекунем? Э бача, ҳар ки аз ҳаҷи умра бармегашт ба ман як бидон оби замзам меовард. Ҳамонҳо куҷо шуданд? Тағо, ҳамашро сафед нӯшидааст. Э бача, бидонҳо пур буданд. Ҳамин дина дида будам. Ҳамашро нӯшида ба ҷояш оби муқаррарӣ пур кардааст. Не, барои чӣ ин тири дайду маро ёфта будааст?